мақсади ман дар дастурхони ман ҳам барои фарзандом ҳар рӯза сир бошад, творог бошад, қаймоқ бошад, равғани зард бошад. Мақсад ҳамин буд. Ман 2018 сол кам кам ҳамсоя гирифта сир мекардам. Сироя дар деги бобогимон мепухтем, дар алом мепухтем. Баъд дидам ки ҳамсоям хӯрда чашида дидан. Баъд гуфтам аз куҷо ёд гирифтӣ? Ман гуфтам ман интернет баромадагия, интернет ҳаста ҳамин чизо. духтарои ман интернетта мефаҳманд. оё нишон метиҳам ман ба ҳар рӯз мо зиёда аз 30-40 кило маҳсулот тайёр карда истодем. Инчунин маҳсулотҳои мо на ин ки як чӣ ҳастай, инҷа творог ҳам ҳастай, қаймоқ ҳастай, равғани зард ҳастай, баъзан хурутам карда истодем. Маҳсулоти мо ба фикри ман дар вилояти Хатлон не дар ҷумҳурӣ ба фикрам арзонтарин маҳсулот аст. Барои ин ки ин нархе ки 55 сомон аст, ман дар ягон мағоза надидам. Барои ин ки маҳсулотҳои моям 70-78 сомон зиёд фурӯхта истоданд. аввал духтараму худам будем, ду кас будем. Баъд оҳиста лабаранг гирифтем, бараш ба ёрдамчи духтароя гирифтем, ду духтари стажёр гирифтем ки 3 моҳи 6 моҳ онҳоро омӯзондем ва специалисти нағз шуда баромаданд. ҳозир дар айни хол дар ташкилоти мо 5 нафар коркар истодем. иншоалло ният дорем ки бо аз соли нав ҳамин шумора зиёд кунем. аввал рафта харидорро ба пешниҳод кардем ки агар шумо нахаринам, чашида бинед маҳсулотҳои моя. Агар маҳсулот бесифат бошад, марҳамат, мо хафа нестем. Ва фаҳмиданд ки маҳсулоти бамазза аст, хушсифат аст ва ё рӯз то рӯз зиёд шуда рафтан гирифтанд.